салом алейкум бародарои ҷон ва бародарои топ мошино, апо, ако, хоҳаро. Баъзе подписчикои мо бовар ки мо нафаҳмидем ки апачкоам буданд, хоҳароам буданд, дар тамос омаданд, чандон мошин буд, партофтем, ёрдамашон кардем. Барои лайкотон, барои комментариҳои хубтон ҳазор раҳмат, миннатдор. Ана баъд як ду комментария даки бояд аҳамият додан дар кунесум, лекин ман ҳамеша камтар мада сах расид, ба кадом хотир сах расид ки мақсад як Lexus RX ки сафед партофта будам дирӯз дар навор. Мақсад ҳаваяш нархи арзон ва капек дастрас буд. Дар пеши ҳамин вақте ки ман партофтам уже 110 000 уже монда 110 000 просмотрда уже шамолвори мобайни хато накунам ё ним соат да фурӯх ё ки 25 минута максимални ҷош да фурӯх. Мақсад бародаро ҳамо ака хоҳиш мекунад ки илтимос бисёр занг назанад, видеоро мо гирифта наметонем ай видео. Баъзе бародаро нависонданд ки и фейка и барои просмотра арзона ҳамин ҳозиам дар ин бозор биёрмон мепечонам гуфти ҳамин бародармон. Мақсад ҳазор раҳмат барои дастгиритон, барои поддержкотон. Видеоро то охира тамошо мекунем, дастгириро аёд намебарем, лайкора мезанем, 2-3,000 мекунем. Худо хоҳад бо аида мошинои арзон, худо хоҳад иншоаллоҳ мепартон бародаро. Ҳама каса хонобуду сарбаланд бошад. Марҳамат бародарои ҷон, Астрадича солаш 10,000 марҳамат ҳама каса тамошо мекунем. Навшка краскаш умуман кор надора, краска талаб нест, диска балонои соткагӣ, балонош як 90%. Марҳамат. ҳолати қафош аркошам пусидагӣ нест. ҳолати багажаш бародарҷоно, багажам нузада, ҳама герметикои заводскоиш ҷӯшда. ҳолати қафош кунуш умуман нузада. марҳамат. ҳолати як салонша тамошо мекунем. дари қафо ручной обшивкаи элеганзи, скаменкошам элеганзи 10,000 тоза элеганзи меша, потолок заводскои худаш будай бародаро. ина астадидам наканистам на мурдем дидем потолоки заводскои худаш кам тарак патпарсай. ду дари пеш электропакет, блокировка дар, коробка боша, автомат, кондитсионер, ченджер, мебел салон, пробегш боша 233,000. марҳамат. ҳозир як ҳолати моторша мебинем. бовар кунед коробкаш автомата, мумкин ир ягон соат ё ки рӯз бикаша барои истоданаш. шамолвори мумкин бардоранд шав. ҳама мотори беҳтарин дошта, ку мотори 1.8 қаврғагӣ буда. ҳолати фартукш бардаро нозада, швелеро ҳама ҷошда, чашкошам тоза. бовар кунем хашмақул шид ки автомата бо 1.8 мотори қаврға самолёта перевала мегада, мақсад гардан наметайқа охара. ҳуҷҷатҳои солонаш чанд қаяка? Як сола ҳуҷҷат дорам. Утилизатсия дора ё надора? Рақамотам нархш боша бардаро 48,000 сомон ака мега, боз муомила дора. Рақамотам мегӯ ака? 908 83 14. марҳамат. рақамо зер навода бардарои ҷон занг занен, успет кунед. марҳамат. сечкачаи абёни свети бақагия бовар ки светчам смарака агар танировка киня моикаш кини мошин хича мехира. марҳамат. ҳама каса тамошо мекунем. солош чанд ака? 99 сол аем. марҳамат. ҳама каса тамошо мекунем. мошина ака оварда. мақсад моика кадагӣ нест, як моикача мекунӣ. мақсади краска ягон ҷош сарапина хеле краска талаб нест ака? ки ҷош дора ака? амҷашон оз нишон метем бари подписчико. марҳамат. не апшикоши ҷошон бисёр 100% қариба миё мешканан. клей герметикш мекунӣ ба хайра. дари қафо ручной салон, лата салон. И комплектация чия? Классики. Classic Selection. Classic Selection ё ки не парогош ай элеганзи ай. Пробегш боша 280,000, коробка боша автомат D+. асер доштай, бо чӣ доштай? Автомат D+. гуфтем ака. Регировка боковой доштай. Яка баъд ами масъалаи тағйираша нишон надодем. чашкош варид дора ё надора? ҳамин болои капот камтар хурӯшидагию нимҷош кор доштаанд. гап нест ака. я моикаш мекарди бо беҳтар меша капоча кишо бинем ака. марҳамат. ҳолати моториш фартуки пеш бардарои ҷон нозада буда, швелеро ҳама ҷошда қачидагӣ неста.
ама биё мотор бошад д абездор. Чашкош як тамошо кунем. Чашкош варид нест. ҳами қафоша як нишонатум дилам тар намешавад бародаро. о як қафоша кишо ака бинем ки мақсади бародаро бисёр шад. бародарои ғариб акам бояд бинанда ака набинан намеша. мехезанд миён сарсону саргардон мешаванд. марамат ҳолати қафош нозада. чашкош бовар ки тоза будай. ишам як бикшо акаҷон дар номи садқа бинем. ҳолати паракузушам нозада. чашкош бовар ки вагон дай варид нест. бё аккумуляторшам пусидагӣ надора. хай мошина химическа талаб як бовар ки ака худ кам аҳамиятш медода. нархш боша бародаро 59000 сомон срочния ака мега 59000 сомон. солаш 98 буд ё 2000? 99 тоза. нархш боша 59000 срочния бародаро занг зани рақамо та меган ака. мошин нозада я? ака мега мошин нозада умуман. на гапот буд ака. очиам омад ака. 93 727 45 46. марҳамат рақамо зер наводай бародарои ҷон занг зани дар тамос бурем. марҳамат бародарои ҷон хундаи элантра нархи дастрас. солаш боша 2012 гуфти ака. 2012 ка авио мотор чанд ака? авио мотор 1.8. 1.8 ана акаҷон ҳуҷҷатҳои солона қайтанирофка шанқа ака. ҳуҷҷатҳои солона ҳама танирофка болгаш то охири сола ака. то охири сола ҳуҷҷат дорад, танирофка дорад. марҳамат бародарои ҷон лайкора бизанед, тамошо мекунед. диска баллонои зимнӣ, баллонои беҳтарин задагия. марҳамат як ҳолати танаша тамошо мекунем. нарушка краска кор надорад, танаш як полировкачаш кини агар бовар ки буд танаш шайхча мехира. марҳамат ҳолати тарафш. марҳамат ҳолати салон дарои қафо абагрев сидени бидай. электропакет и корейка боша ака чи? корейскира комплектатсияшон бародаро зур мешаванд. ҷош даҳами абагрев сидени комплектатсияш фаҳмидем ки корейка. 4 дар электропакет, блокировка дар регировка боковой дутарафа мултирул. коробка боша автомат, климат контрол. пробег чанқа ака? о сигнали елена ҳам дошта ё? сигнали елена чиста метаской. як ака бӯй мекунӣ ака? марҳамат ҳолати мотори донси 1.8 елена дошта бардаро. нархш чанд сум ака? 85000 ака ҷон. 85000 сомон боз муомила дора. рақамо та мегӯй ака? 95 13 00. марҳамат бародарои ҷон рақамо зер навода ака мега али шамаша занг зана вариантора интихоб кунад. марҳамат бародарои ҷон боз як Corolla. солаш чанд ака ҷон? 2011 LA Corolla 2011 5 Corolla LA бовар ки нархшам нархи дастрас бардаро. марҳамат ҳама каса тамошо мекунем, лайкора бизанем. ака мега ҳуҷҷатҳои солнаш буд чидаga налогша нав гирифтаги мами ҳама да қимат налога дига суғуртау экология чизи вай дигараш дига арзон ҳам хуб шава 700-800 сомон дига расход мешава. ҳама да қиматтарш ҳамин налогша. марҳамат тамошо мекунем. мошин краска талаб нестай. ҳолати қафош Corolla сей тоза нархи дастас ба қабки бача. диска балнош дар ҳолати хуб. ҳолати тарафшам краска талаб нест. борка ҷош ҷои танг. дар қафо электропакет. салон латасава айбуло чихол кашдаги потолокшам тоза. мошин химиска кардаги тайёр буда. марҳамат 4 дар электропакет, блокировка дар. коробка боша автомат. бо чӣ дора комплектация ҷош да бисёрш мултирул мешава. аком мултирул часпондаги некира мешава часпонда. монитори андроид қат установкаш мекунӣ мерава. пробегш боша 106000 гаштаги 106000 мил. я америка яка? америкаи тоза. як капоча мекчу яка ҷон бинем. марҳамат ҳолати моторош чашкои пеш нозада фартукшам ака мега мошин нозада винкочам бизанем тоза мега. марҳамат мотор чанда ака?
як гашти дуала ҳам як гашт ҳам хариди ҳам як гашта хариди зурай нархш боша бародару 85000 сомон боз муомила дура рақамо чанда ака 171 01 4 тано мошина ака мега срочная марҳамат занг зана акай рақамодам ватсап дори рақамодам мега ака ватсап дори любой намуд састани сет будай дами номеро занг занен боз муомила дура рақамоша зер намудам ҳатман занг зан бародарои ҷон хундай солярис такси хундай солярис боша дар ширкати 4-3 қарор дора литсензияш ака мега то 2027 солай солуш боша 2019 мега кадоме агар бардаро бихара но тарсида бе ягон проблема айпага уже кор дамедорум дар номаш оформид мекунам айпага қафои кор таксават мешавад такси марамат амакаса тамошо мекунем лайкура обязательно мезанем диска калпакай балнош навам бардаро мақсад шуштагӣ нест не ҷокер покер задагӣ нест ҳам хиоварда мондагиан марамат ҳолати тарафаш бампери қафош кам тарак кафидагия ним тарафаш тамом бардароҷоно бахайрай мақсад ҳам як детал краска меша 200-300 сомонда краска мекунам марамат ҳолати тарафаш умуман кор надора ғайр аз як бампер қафош марамат тарафаш дар рӯи қафо электропакет скамейкои латасална булош ҷазир наша гуфта чихол кашдагиам потолокш як химическа талабай тамом бародарҷоно марама дар рӯи қафо дар рӯи пеш 4 дар электропакет блокировка дар бакавои қачавак регировка бакавои дутарафа мултирул коробка боша автомат мониторча 127 азор гаштагӣ ака як моторша мекушои бинем ака марамат ози бародаро ҳолати моторша мебинем моторш як гаштан ака ё ду як шашан ё мақсад мотор ака мега як шашан мотор аз худ дора ё надора ака марамат ҳолати чашкош и ака корейкан ё корейский вариантай мотор як шаш 16 клапана мешанам хиё литсензияш бародаро чӣ хеле гуфтем то 2027 бе ташвиш мегири айпага қафои зиндагӣ қафои рӯзғор мешавад бародарҷон нархш боша 90000 ё 95000 ака 95000 сомон мега бо арзон мешавад вариантҳои алиш ҳастай агар хоҳе кадоме ки мақсад ина як бизнеси тайёр бугем мошина мехари арендатор тайёр будай рӯзида 150 сомонӣ ҳай мекадай мақсад ҳар рӯз 150 хидат мегири бародарат мегири кадоме ҳавайда даход меора як рӯзашда беҳтарин да як рӯз 150 сомонам даромад биёяд да вақти бесуми беҳтарин мешавад нархш боша 95000 сомон ака мега боз муомила дора рақамо тамегӯ ака 38 02 50 марҳамат бародарои ҷон рақамо зери навурда ватсап номерошам ҳама чиш любой мақомоту чӣ ҳастай мақсад ватсап инстаграм любой чӣ тагтор бикунем меоин соҳибша марҳамат занг занен боз муомила мекунем Toyota Voxy бовар кунем бародарои ҷон ҳамин мошинорам харидошон хитон чӣ хеле ки медонем беҳад зӯждагия и Toyota Voxy Toyota Wish бо чанд намудаи мошинаи баланд ҳамё харичон ба кадом хотир бо мегум зӯрштай ёра ҳози бисёртар такси хуҷан задесан мардум такси хуҷан мера бовар кам қа бисёран баъд такси границаи Россия ва Қазоқистон задесан ба ҳамин хотир харичон зӯран ёра бародарҷоно якамам хушрӯ будай мошинош парокдор будай полнер эска кадаги будай полни фукш дига аҳамияти нисбати дига Voxy ин мошин фарқияташ калонае хела фарқ мекуна мақсад пешош шарлотадорай бамперош рестайлинг кадагиай марамат ҳолати танаш мошин диско балнои зимнӣ дорад балнош як 90% ҳолатҳои қафош бениҳоят тоза мошин умуман кор надорад краска талаб нест ҳолати қаипараш ҳолати салоншам чихолакҳои хушрӯ кашидагӣ массажнои чихол қафошам серадай ҷашам серадай марамат ҳолаташ мошин тозаак поликои тайётагиам хушрӯ мондагӣ боварка дуриш бениҳоят хушрӯ 4 дар электропакет блокировка дар регировка бакаҳои қачавак коробка боша автомат монитор климат контрол
пробегш боша 165 зураем хеле иҷош боша карбон викадаги бародарҷону мошина меҳнат кадаги тайёр буда мегири фақат рай далняк ака мега поли мошина губкават шумализатсия кадаги тонировка ҳуҷҷатош чанқа ака 6 моҳ ҳуҷҷат дора 6 моҳ тонировка марҳамат Toyota Voxi 6 моҳ ҳуҷҷат 6 моҳ тонировка дора ака мега нархш боша 90 000 сомон боз муомила дора рақамо чанд ака 28 27 36 29 бародаро барои чи капоча нишон надодум барои ки ё бисёр японко хитмо медон перекитко бениҳоят тозан шарт нест дига мотор патор ва викадан ака мега масъала задаги падагиш да любой хел ҷавоб мегум баъд дилпурӣ биён ака қашан нагуфтем ки двд ё чорвд не чорвд ам доран ака и двд ая марҳамат рақамо зери навода бародарои ҷон занг занед дар тамос